мавзуна сангин ва нахустин нақлиётҳои ба таъмир ниёздоштаро дар коргоҳи хусусияш қабул мекунад. вай то ин муддат тӯли чанд сол дар дигар сехҳои мошинтаъмиркунӣ ба ҳайси ёвар кор мекард ва бо бурд кардани 40 000 сомонии гранти президентӣ таҷҳизотҳои нав харидорӣ кард. вай мегӯяд ин рӯзро хеле интизорӣ мекашид. то гранта гирифтани худо ба шукр, агар ки нимаша гӯям, ба як 20 бор душанбе рафта омадам. рӯзое шуд ки як рӯзи рафтим, тарма фуромадааст, 2 сутка ҳамун перевал дар мондим. аз шаҳристон гузашта ними перевал ба сахт кардааст, ҳамунҷа дар мондим. инам ба осонӣ нашуд. мавзуна ин касбро аз падараш ба мерос гирифтааст ва аз он ки ба фарқ аз бародару хоҳаронаш ин корро ӯ пеша кард, ифтихор дорад. вале ба қавли худаш то расидан ба ин зина мушкилиҳои зиёдро паси сар намуда ва тӯли чанд сол ба муҳоҷирати меҳнатиам рафтааст. ҳама қасол расӣ рафта кор кардагӣ, ман марди кори кардагӣ, закрутка сахт кардагӣ, ҳама намуди кора кардагӣ. ман як ин кадине дига корҳои худамам ҳаст. масалан закрутка сахт мекунам, вай мекунам. хайр худо ба шукр зиндагим гузаштааст. ман 2014 сар мешад ҳамн бӯстон будам, квартира мешинам. худо шукр дута бачаме таъмин мекунам, шавҳарам кор мекунам. худо шукр ягон камбудим нест. ин челонгарзани тоҷик дар байни 30 нафар ҷавонписарон дар литсеи касби техникии шаҳри хуҷанд таҳсил карда ва ҳоло ҳамсабақонашро низ ба коргоҳаш даъват кардааст. устоди мавзуна мегӯяд шогирдаш байни дигарҳо фарқ мекард ва зуд қисмҳои эҳтиётии мошинро аз худ менамуд. шогирдо беҳисобу ҳамаш устод шудагиш не. Ана оянда худохоҳад нақш мерад, ҳамин қадар кард то оянда мерад на бо навбанав шуда мерад устохона. вай ранги пештара не ки якта мотори бардори гирию. мана худо ба шукр таҷҳизотҳои нав биромадагӣ, мана таҷҳизотҳо ҳай то 3 тона моторми мошинатонам ҷош омадагинда матисотона полни ҳами ки барош намешад. Чи дига ягон мушкилӣ нест. вақте ки шумо шавқу завқатон ҳаст, ин ба ягон мушкилӣ аҳамият наметиҳед. нигоҳ намекунед ки вай мушкилӣ дорад надорад, оша кор ки рафтан мекунед. дар ҷомеаи суннатии тоҷикистон ки аксаран касбҳоро ба мардонаву занона ҷудо мекунанд, ба ин бонуи тоҷик зиёд асар накардааст. вай мегӯяд фарқ надорад ки мизоҷонаш кӣ ҳасту чӣ фикр мекунад, аммо муҳим дар он аст ки мушкили одамонро бароварда месозад ва бо ин шуғлаш ризқу рӯзияшро меёбад. як хел одамо масалан ба фахр қабул мекунанд, баъзеҳо мегӯянд ки масалан зан ба чӣ мондааст ки ҳамин касба кардааст, хона шинад ё бача нигоҳ кунад ё зиндагиша қабад. не ин ягон вай надорад. мавзуна ният дорад ҳамзамон соҳиби дипломи донишгоҳи техникӣ гардад ва ба зудӣ як сехи калонтари таъмири мошинҳоро дар шаҳри Бӯстон таъсис бидиҳад. вай мегӯяд шавқ агар раҳбар бувад, ҳар мушкил осонтар шавад. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри Хуҷанд.